ассалому алайкум дӯстону ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд нав мошинои нав рӯй карданд ки мо қабул кардем пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давонхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсул, ягон компания, ягон аппарат, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотат дар WhatsApp имои экранмада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. чизе ки набошад сурат маълумотшо рӯй кунем, мо реклама мекунем. дар имрӯза навор ҳастай Land Rover сунази рӯй кардагам, Lexus RX, Toyota Camry 2, хоб Toyota Corolla, Opel Caravan суназиз, сечкаҳои объёмӣ ва сечкаҳои простой ва дигар намуд мошиное ки мақсад ки ВАЗ 2106, мошинаи ВАЗ 2114 обшим рӯй кардагам, мо пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. барам видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозиме, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем ва курси имрӯза 122 сомонӣ аст ки мошинавор аст мегӯям то охираш тамошо кунен. марамат рафтем. Дорои азиз, даъват кардан котелники бели дача мегани ҷара котелники ина кора бинед. ها ایتهاوت اینا خورا بینه برادر اینا همه بارا جمع میکنن هم برادر و همه ایفای کار مود اینا با گراج تاجکا داشتن نیست. سلام علیکم ساده بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم، تاجیکستان ما رو میسازیم. ما در کجای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم، به یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه، اینا بارا رو بینه برادر. این یگام جای بهش نیست. اینا تازه ایدرونی کار ما با شما بنوار گرفتیم برادر را کار کردن. سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای. این السلام علیکم این برادرای تاجیکی من السلام علیکم باشه زنده کار خوب زندگی خوب کار خوب زنده باشه سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. این برادرها رقمشون میمونم تنها شما زنگ زدم. سربلند خانم بود باشه. این برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیره بول میکنن، روی میکنن بودن. اینا سربلند خانواد باشه. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. як мошини фурӯшӣ имрӯза аст ки срочнаи ВАЗ 2106 мошинои советский, мошинои молодежни срочна состоянии хуб. соли барои 6-1998 зӯфориш бензини холӣ, объем мотори 6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. светои намхаи светои вишнови светатун азиз 4 та балон нав аст. мошин обшим ҳамаҷош мегад навай. коробка нав, ҳуҷҷатун азиз муҳлати 1 сола дорад. балон ҳолати кори салон тозак. мошин хелае ки дасти як удамда гаштага мошин такдон мошини хуба мега соҳибшон. нархи мошина мега 15000 мегем бо муомилаи хуб карда метава. мошин қарор дорад дар ноҳияи Айнида, деҳаи Такфон, ноҳияи Айнида. 15000 сомон аст бо муомилаи хуб дорад. хоб ин ами рақамҳои тисели соҳибшона ки кор мекунанд ва дар рақамҳошон WhatsApp доранд. мошинчаи хуб, мошинчаи такдон, хоб ҳолати хуб да мегад. мараматон азиз, кадомтон ки мехарем бо арзон мешавад. ватон азиз бо аз ҳамин рақамҳо маълумотои бештарша метавонед гирем. срочна метавонед худи ҳозир занг занед, чӣ савол метавонед аз соҳибаш гирем. мошин мегад мошини хубе, мошини дастие. марамат дигар маълумот аз рақамҳои поёмда. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Land Rover аст бадоро ки Land Rover сафед соли барои 2008 сола ки неки мошина полни худ 2012 кардаган, кузуфи 2012 кардаган. зӯфориш бензин, объем моториш 4 литр, коробкаш автомат, системи мошин мега зур кожни салон, кондитсионер, электропакет, диска писка ва намуд комфорта дорад. мошина хайдасен мошин чихе тозак содаста. бо хайр рафта аз пеш мебинем. нархи мошин 155 сомонӣ аст бо муомилаи хуб мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. вариантҳои алишам ҳастанд. ягон сечкаи хуб бошад агар болоиш агар сумамтен алиш мешавад. яъне ки дӯстон азиз алиш ба сечка объёмни боша бо хубтара кардем ки сечка объём кади алиш мешавад. хоб балон мегад балонош мегад состоянии хуб, салон тоза кай хайна сура мақсад ки видеошо тамошо кунед дӯстон азиз. ҳуҷҷат мегад ҳамаша мақсад ки қоидавӣ карда метиҳам. мошин дар шаҳри Бухтар обшим. якумаш рақамҳои мегафон Тоҷикистон дастӣ, дуюмаш рақамҳои Россия WhatsApp дорад. алиш ба сечкаи объёмни сумаки 155 та бо савдои хуб дорад. метавонем мошина дар шаҳри Бухтар рафта бинем ва савдо кунем. рақамҳошон ҳардушон кор мекунанд. ҳардушон дӯстон азиз мақсад ки ин чиза WhatsApp доранд. чӣ саволе ки дорем, чӣ маълумоте ки мехоҳем фаҳмидан,
занг зани айсами рақамо поимуда маълумот гирем марамат монитор телевизор приза ҳама чӣ дошта мошинча опшн бетариф чотка бо занг зани маълумота гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Lexus RX аст баъдрон ки RX 330 аст. خب سالش 2004 سال است سویچ گاز بنزین میگه ابیو موتور 3 لیتر коробкаш автомат است سیستم ماشین میگه خوبه خیلی کمتر دوش میگه کاس میشه که کورد دیگه ماجوش 100% ماشین Lexus امریکان که 4 ویده میگه دیسکوی 19 والنوش میگه 90% کانسنر الکتروپاکت دیسکوی فاسون سویتی سفید خب معلوماتای پراش بوختون میگه دوستان عزیز ماشین چه خوبه میگه مقصد که دوش کمتر کاس میشه که کورد خوین میکنه نخوین همین خیلی های میکنه میگردین ماشین قرار دارد در نوعیه دنغره و فروخته میشد با نرخ 87,000 سومانی است که با معامله دارد. همین چوربیدش یعنی که زور است. دیسکوی 19 سالنش 30 خوب خیلی коробкаш автомат ماشین میگه حالتی خوب ده. خب رقمش است واویلون در پایین ویدیو است کدومتون که میخرین مرامت زنگ زنید دیگه معلومات گیرین. اگر شما دارید خرید ماشینای فروشی خانه زمین کوارتیر چیزی که برای رکلام کردن باشه میتونید صورت معلومات رو کنید ما رکلام میکنیم. лайк ора фаромӯш накунед гузоримтон азиз ва силкаи навора дар WhatsApp имутон падилсаш кунед. дӯстони азиз шахсоне ки мехоҳанд ки комфортно аз территорияи Москва ба самти Қазоқистон граница гузашта рафта биёянд мо ба шумо тавсия медиҳем пересечения граница акаи бегзо дорад ки таҷрибаи 10 солаи корӣ доранд ҳар рӯз рейс доранд мошинашон мошинаи комфорти мошинаи люкс аст ки шуморо аз территорияи Москва территорияи метро Садовод МКАД омада қабул мекунанд ва ба самти сарҳади Қазоқистон бурда меёранд нашуд агар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкилӣ боша худашон ҳал мекунанд ва ба калам мегиранд дута рақам аст ки ҳар рақамошон кор мекунанд ҳар дашта имо васаб доранд мошиношон вайфай консернет чизои ҳозиразамон ҳар рӯз рейс доранд ва чанд намуд мошин доранд ки мошинро худтон метавонед интихоб кунед агар шумо аз номи канали рахш теҷа гап занед ба шумо ягон скидка арзон мекунанд марамат пересечения граница ака бегзодор ба шумо тавсия метавонем метавонед тамос гиред марамат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Mercedes-Benz C-Class ҳечка объёмни соли 46-1999 аст ки суичфреш бензини холӣ объём мотораш 2 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 10 моҳи дига ҳуҷҷат 10 моҳи дига танировка 4 та баллон пачка кондитсионер ях хадавои кадагӣ салон тоза аз мошин 4 дискови рамашкаи аз худаш ҳуҷҷат танировка баллон нав опшин мошинча мегад беҳтарин ҳолат да. нархи мошина мега 69500 мегим бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар рақамошон мегафон аст. хоб кадоми шумо ки мақсад маъқул аст дар кортон аст метавонед аз ҳамин рақамҳои поимода дӯстон азиз маълумотҳои бештарша гирин. хоб кадоми шумо агар ягон реклама боша мақсад ки чизе ки фарқ надорад мақсад ки алафай говай молай мошинаи техникаи ягон компания ягон хонаи квартира марамат роӣ кунед мо реклама мекунем чӣ маҳсулоте ки барои реклама кардан бошад маълумот пешкаш кунем мо дар хизматем реклама мекунем фақат лайк казани фаромӯш накунед силкаи навори моро дар WhatsApp имо Telegram TikTok ҳамин силкаша падилшаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст баъдрон ки Toyota Corolla 1 соли 26-2007 сол суичфреш газ бензин объём мотори 1.5 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мотор мегад нав коробка нав кондитсионер кор мекунад маълумотҳои бештар мега бо тариқи телефон. нархи мошин мега 54000 сомонӣ аст. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дӯстон азизане ки тарафи калхозот боло опшин ҷалолиддини балхӣ да 54000 сомонӣ нархиш арзон намедонам чӣ расход доста бошад ва рақамошо дар поини видео рақамҳои мегафон 2007 сола мега. хоб кадоми шумо дар маъқул боша мақсад ки мехарин харидори аниқ бошед бо занг занед маълумотҳои бештар тариқи телефон аз соҳибашон гирин. ба хотири меҳнатҳо боз агар такрор шавад лайка фаромӯш накунед гузорен навора то охираш тамошо кунед чунки мошинои арзон хело бисёра. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст ки Toyota Camry 2 соли 26-2008 сол суичфреш бензини холӣ объём мотори 2.4 литр коробка автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моторш мега беҳтарин коробка асос хадавои дорад задагӣ надорад 4 диска кондитсионер светои намхели металлик опшин мошин мега ҳамаҷош садай. нархи мошин мегад 77500 сомонӣ ҳамин хел нархша соҳибаш мондай бо савдо дорад ва мошин дар душанбе айни ҳол. хоб ин рақамҳо мегафон шуд агар Camry 2 дар ҳамин нарх шумо дар маъқултон боша арзон 77500 бо савдо дорад метавонед аз рақамҳои поимода 566
маълумотҳои бештарша гирем. Салоншам тоза кард, мошина ҳолати хуб дар. Нашуд ҳуҷҷаташ ягон чи гуфтагӣ нест. Марҳаматшон азиз, метавонед маълумоташа бо гирем. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки ВАЗ 2104 мошинаи советский, мошини молодежни, яъне чотка. Соли барои 2006 сол суифреш бензини холӣ, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, мошина состояниш чотка. Яксола ҳуҷҷат дорад, хадавой дорад то моҳи сентябр азиз, яъне ки обшин то 14 июла танировка дорад, сентразамока мошин ҳолати хуб дорад. Мошин обшин соза, хай балоншам ҳолати кори, салоншам тоза, ҳуҷҷат яксола, хадавои нав, сентразамок ва танировка то 14 июла. Нархи мошина мега 25 000 мегем, бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар пойтахт. Рақамошон мегафон. Кадоми шумо ки маъқул бошад, мошинчаи молодежни, мошинчаҳои мақсад пацанӣ, рақамошон занг занед, маълумотша гиред. Агар харидори аниқ бошад, бо муомилаи хуб дорад, марҳамат, тамос гиред. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочна Mercedes Benz C-классичка. Соли барои 1995 суифреш газ бензин, объем мотори 1.8 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Хоб документош 1 сола, 5 моҳи дига танировка дорад, 4 та калпак, вахид мехали светои шоколадни, электропакет, мошин нахаду. Нархи мошин мега 36 тай бо арзон карда мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. Документош 1 сола, 5 моҳ танировка, салон тоза, нахаду. Нархи мошин 36 та савдо дорад. Хоб ин рақамошон аст, мегафон наша метавонед ки занг занед, маълумотои пурраша аз худашон гиред. Дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошин ба шумо дар кор бошад мақсад ки мехарен, дар комментариа нависед. Агар мо ёфтем, дар видеои оянда ба шумо пешкаш мекунем. Агар ягон реклама дошта бошед, марҳамат пешкаш мо реклама мекунем. Фақат лайка фаромӯш накунед, гузоред худи ҳозир лайка гузоред ва силкаи навори моро дар кадом сайт метавонед падилсаш кунед. Мегзарем ба наҳам мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Opel Astra F бо нархи арзон. Соли барои 1993 ҳастае ки ранги состояниҳои солҳои 95-97 астон азиз, 97 сола состояни хуб. Суифреш газ бензин, объем мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега мотор, коробка, балон мега нав, кузов мега соз, салон камтарак мақсад ки кор дорад. Хоб бо хай маълумотша мегирен. Хоб документам дора мега мошин нахаду. Хай камтар обшин кор дошта. балоншам ҳолати корӣ. Нархи мошина мега 18 000 сомон аст, бо арзон муомилаи хуб дорад ва мошин дар территорияи Душанбеда. Инашам рақамошон мегафон аст, кадоми шумо ки мақсад ки хали караван ки лозим бошад, ай 18 000 бо арзон мешида, метавонед занг занед, маълумотои пурраша аз худашон гиред. Лайка фаромӯш накунед, наворатон азиз, то охир тамошо кунед. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс аст, бардон ки сечка бояд тайга, светои сафед, срочна, нархи арзон. Соли барои 1995 суифреш газ бензин, объем мотори 1.8 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега 100 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Мотор мега соз, хадавои соз, коробка соз, аккумулятор пачка, газ бензин кор мекунад. Мошин мега обшин соза неки нархи ахирон шуда. Нархи мошин бадрон 26 тай, нархи ахирон шуда, дига ягон сомон арзон мешад, ягон Opel боша мега алиш мешад, танҳо ба Opel. Айхе сумуш дига 26 тай арзон намешавад дига. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархода. Рақамошон аст мегафон, марҳамат шуда дига занг занед, маълумотша гирен. Ин буд навори имрӯза, то видео